ҳамада салому алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар ин рӯза навор 12 мошини фурӯшӣ дорем. Наворро бо диққат то охира тамошо кунед, дастгирии моро фаромӯш накунед. Бародарои азиз, шахсое ки мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо ба мо равон кунед ва мо боша дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Ва бародарое ки мехоҳанд аз нархҳои мошинҳои мехостаашон хабардор шаванд, дар зери видео дар комментария нависен ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шумо мекунем. бародарои азиз, барои дастгирӣ кардани мо навори моро дар имо ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ падилитса кунед ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 150 сомони тоҷикӣ. рафтем. мегзарем ба қисми эълонҳо. Якум мошини фурӯши Opel Astra F, соли барориш 1994, дар кузуфи хетчбек, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, газ, бензин дора. ҳама ҷош соза гуфтаи соҳибаш чашкиёш вале кадагӣ нестай, пусидагӣ надора. хулоса мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтесай 24000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 161000 рубл. марҳамат бародарои азиз, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пуррара хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯши ВАЗ 21099, соли барориш 2004, дар кузуфи седан, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мега салонуш айно 15 задагиай, электрони ҳамаш кор мекуна, электропакет дора, ҳуҷҷатош 1 сола ҳаст, 4 баллони 80%, мотор инжектор ягон камбудӣ надора, гази простой задагиай, фарош синони. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе, фавран фурӯхта мешавад. нарша боша гуфтесай 14500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 97000 рубл. марҳамат бародару шахсони мошинхар, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти пурра. мегзарем ба сеюм мошини фурӯши Daewoo Tico, соли барориш 1998, дар кузуфи седан, рангаш боша сурх, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Старавшан. нарша боша гуфтестай 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 100000 рубл. марҳамат бародару шахсони мошинхар, ин рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯши Daewoo Leganze, соли барориш 1998, дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, авио мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтесай 11000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 73000 рубл. марҳамат бародаро шахсони мошинхар, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯши Mercedes-Benz K-Class, соли барориш 1995, дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, авио мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш ҳуҷҷатош то моҳи октябри соли 2020 ҳастай. фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Бохтар. нарша боша гуфтесай 36000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 240000 рубл. марҳамат бародару шахсони мошинхар, занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯши ВАЗ 210, соли барориш 2006, дар кузуфи седан, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. То моҳи марти соли 2020 ҳуҷҷат дорад.
газ, бензин, полоборот гуфтаи завадид мешавад, салонш тоза, моторш яки 616 клапанай. خلاصه ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره، میگه کمبودی نداره. ماشین باشه قرار داره در شهر دوشنبه، فورا فروخته میشه. نقش باشه گفته است 15000 سومونی تاجیکی که با روبل روسی میشه 100000 روبل. مرحمت برادرها شخصانی ماشین خر، این رقم در اکران شما برای معلوماتی پورا. میگذاریم به هفته ماشین فروشی وزن نیو سال براش 2008 در کوزوفی внедорожник, объем мотор боша 1.7, сӯзишворӣ боша, бензини холи бародаро, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дора. мотор инжектор, рулевой гидравлик, электропакет дора. мошин боша қарор дора дар шаҳри душанбе фавран фурӯхта мешавад. нарша боша гуфтаиста 40000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 266000 рубл. خریدار انیق باشه سودو کردن میشه. برادرها این رقم‌ها در روی اکران شما زنگ زنید و معلوماتی برای ایخدی صاحب ماشین دریافت کنید. هشتم ماشین فروشی وزن پریورا سالی براریش 2013 در کوزوفی سدان، объем мотор باشه 1.7، سوزشواری باشه، بنزین خالی، коробка передача механика. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. به راسخود گفته системаи зажиганиш навай, хадавои нав. خلاصه ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره، فورا فروخته می شود. ماشین باشه قرار داره در شهر دوشنبه. نرخش باشه گفته است 13000 سومونی تاجیکی که با روبل روسی می شود 213000 روبل. مرحمت برادرها شخصانی ماشین خر، این رقم در روی اکران شما برای معلوماتی بیشتر. بگذاریم به نهم ماشینی فروشی BMW 5 سری S سالی براریش 1998 در کوزوفی سدان، объем мотор باشد د، سوزشواری باشد، بنزین خالی برادرها، коробка передача автомат. ماشین در حالت خوبی تکنیک قرار داره. برادرها معلوماتی بیشتر در اینجا نویسندگی نیست، فورا فروخته می شود. گفته نرخش باشه گفته است 32000 سومونی تاجیکی که با روبل روسی می شود 213000 روبل. مرحمت برادرها، این رقم‌های صاحب ماشین در روی اکران شما می توانید زنگ زنید و معلومات پوره و دقیق ایخدی صاحب ماشین دریافت کنید. دهم ماشین فروشی اوپل ویتا سالی براریش 1995 در کوزوفی хетчбек، объем мотор боша 1.4، сӯзишворӣ боша, бензин, газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. гуфта фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри душанбе. нарша боша мега 23000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 153000 рубл. бародаро марҳамат шахсони харидор, бародаро, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ёздаҳум мошини фурӯшии Opel Astra F соли баруриш 1995 дар кузови хетчбек, рангаш боша кабуд, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша, бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. гуфтаед мошин боша қарор дора дар шаҳри душанбе. нархша боша гуфтаистаи 27500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 183000 рубл. мошин дар ҳолати хубай гуфтаи 7.5 литр қатъи мегарда, расход дора. марҳамат бародаро, ина занг занед ва маълумоти пуррара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1993 дар кузови хетчбек, рангаш боша сурх, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша, бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мега соҳибаш 4 баллони нав, хадавои 100%, ҳуҷҷатҳош 1 сола. холоса фавран фурӯхта мешавад. гуфтаи сурхош на пул дар корай. мошин боша қарор дора дар шаҳри душанбе. нархша боша гуфтаистай 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 100000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо. мошини арзонай, срочнай. марҳамат занг занед ва маълумоти пуррара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед.
ва имрӯза эълонҳои мо бародаро ба анҷом расид. Дастгирии моро фаромӯш накунед. Мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. То навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.